Достони нобиғаи бузурги тоҷик, ки дар пешрафти илмҳои дақиқ таҳаввулоти бузурге ба миён овард. Муайян кард, ки суръати ҳаракати моҳ мунтазам нест ва ин чиз дар назария дароварда шуд. Донишманде, ки дар замони худ бузургтарин расадхонаи астрономиро дар ихтиёр дошт. Ин 12 соле, ки дар роҳбарии расадхонаро бар дӯш дошт, 10 асбоби дақиқи астрономӣ сохтанд. Маҳз кашфиёту дастовардҳои илмии ӯ заминаи устувор дар корҳои олимонӣ ғарб гардид. Ҳатто нақшаҳои кашидии Коперник бо нақшаи кашиди Тӯсӣ як. Дар пайравӣ аз ӯ олимони ғарб ба кашфиётҳои чашмгире даст ёфтанд. Нобиғае, ки фарорасии ҷашни Наврӯзро бо ҳисобҳои дақиқ пешниҳод кардааст. Офтоб дар бурҷи Ҳамал қарор мегирад ва баробарии шабу рӯз фаро мерасад, яъне оғози пирӯзии нур аст бар зулмот. Зиёда аз 1000 кашфиёти илмии имрӯз бо андешаҳои фарогири ӯ дар иртиботанд. Хоҷа Муҳаммад Насируддин ё Алтусӣ. Дуруд, ҷамъи бинандаҳои азиз, алоқамандони телевизиони Синамо, ки тӯли ин фурсат бо мо ҳастед ва аз рӯзгор, дастовардҳои назарраси олимону донишмандони тоҷик дар равнақ ёфтани илм ҳарчи бештар донистан мехоҳед. Имрӯз математикаро бидуни синус, косинус, илми ситорашиносиро бе назарияи офтобмарказӣ, физикаро бе қонунҳои рӯшноӣ, биологияро бе ғояҳои эволютсионӣ ва пешрафти чандин илмҳои дигарро бе саҳми назарраси як тан аз фарзанди тоҷик тасаввур кардан номумкин аст. Ӯро яке аз 10 марди бузурги ҷаҳонӣ дар ақлгароӣ мехонанд ва асри 13-ро асри ӯ медонанд, зеро дар ин қарн бузургтарин андешаманд, риёзидон, мунаҷҷим, пизишк ва меъмори тоҷик дар саросари олам маҳсуб меёфт. Абуҷаъфар Муҳаммад ибни Муҳаммад ибни Ҳасани Тӯсӣ, машҳур ба Хоҷа Насируддин. Имрӯз дар барномаи Нобиғаҳо атрофи ҳамин чеҳра ва кашфиётҳои ногузираш мегӯем. Илм барои инсоният, бахусус мардуми тамаддунофари мо, аз қадим ҳамчун арзиши бузурги инсонӣ ҷойгоҳи муҳимеро ишғол намуда, вазифаи муҳимтарини он ба вуҷуд овардан, ташаккул додани донишҳо оид ба табиат, ҷамъият ва тафаккури инсон мебошад. Гузаштагони некноми мо дар замонҳои қадим баробари дигар қавму миллатҳо дар гиромидошти илму фарҳанг ва тамаддуни гаронмоя рисолати бузурги инсониро бар шона доштаанд ва тариқи кашфиёт, дастовардҳои назарраси илмӣ ҳамчун равшангари роҳи маърифат гаштанд ва ин дурахши илмӣ то ба наслҳои баъдӣ тавсия ёфт. Ҳамин тамаддун ҳамин хел аст: дар як сатҳ дастовардҳои инсоният ҷамъ мешавад ва дар сатҳи дигар боз боло меравад ва тамаддуни дигар аст. Тамаддуни Юнон бар китфи тамаддуни Шарқи Бостон бошад, тамаддуни олами ислом бар китфи он юнониҳо истодааст. Онҳо пеш рафтанд ва тамаддуни Аврупо, ки имрӯз мо тамоми дунё асосан аз баъд аз Ренессанси Аврупо мегӯяд, бечуну чаро аз ҳамин тамаддуни бевосита баҳраманд буданд. Дар марҳилаҳои гуногун миллати тоҷик ҷафоҳои сахту сангини таърихиро паси сар кард, ки асри 13 даврони мудҳиштарини онҳо буд ва маҳз дар ҳамин давра сарзамини паҳновари тоҷикон таҳти ҳуҷуми бераҳмонаи муғулон қарор гирифт ва даҳҳо донишмандони мо аз диёри меҳрофаринашон Ба ҳар сӯ пароканда гаштанд. Ҳарчанд олимону равшанфикрони мо ба кишварҳои дигар панаҳ бурданд, аммо бо кашфиёт андешаҳои оламгирашон барои пешрафти илм ва зеҳни инсонҳо хизмати бесобиқае карданд. Муғулҳо дар кадом шаҳре ки меомаданд, қабл аз ҳама шаҳрро хароб мекарданд ва онро ба чарогоҳ табдил медоданд ва қатли оми мардумро анҷом медоданд. Бисёре аз олимони мо аз ҷабри ин бедодгариҳо фирор карданд, ки машҳуртарини онҳо ин Ҷалолиддин Балхӣ аст, ки ба Византия рафт, Афзалии Хуҷандӣ аст, ки ба Миср рафт, Абҳарӣ аст, ки ба Сурия ва баъдан боз ба Византия рафт ва чандин нафарҳои дигар фирор карданд. Ҳуҷуми муғулон айёми сахту сангине дар сарнавишти миллати мо буд, аммо осмони тираи тоҷик аз ҳамлаи Чингизро ситораҳои илму адаб чун Хоҷа Муҳаммад Насируддини Тӯсӣ ба нури ҳикмат ва донишу ахлоқ рӯшан сохтаанд. Насириддини Тӯсӣ дар шаҳри Тӯс таваллуд меёбад. Шаҳри Тӯс ин чӣ хеле ки мо медонем, ин ватани Абулқосим Фирдавсӣ аст. Ин яке аз он марказҳои илму маркази донишу маркази маънавиёте, ки дар даври Сомониён инкишоф ёфта буд. Ва ҳатто ҳозир ҳам вақте ки дар қисми Хуросони Эрон шумо агар бо хуросониҳо суҳбат кунед, онҳо лафзашон ҳамин як ба як лафзи тоҷикӣ аст, забонашон як ба як, ҳатто баъзе ҳангоми суҳбат баъзе калимаҳои лаҳҷавии тоҷикӣ истифода то нозукиҳоро мефаҳм, худашонам ҳамин хел суҳбат мекунанд. Маҳз ҳамин минтақа ба инкишофу рушди забони тоҷикӣ овард. Ин албатта ин давлати Сомониён марказҳои асосиаш ин Балхам, Ҳирот, Тӯс, Бухоро, Самарқанд, Хуҷанд, Хатлон. Дар ҳамин минтақа як маданият, як тамаддун, як ҷаҳонбинии умумӣ, ки дар замони сулолаи Сомониён ташаккул ёфтаасту инкишоф ёфтааст. Насируддин ҳанӯз аз овони хурдӣ бо истеъдод ва лаёқати баланди илмомӯзӣ худро ҳамчун кӯдаки боҳуш ва дар ҳама шохаҳои илм пешгом муаррифӣ намуда, аз падар ва азизони дигараш нозукиҳои илмҳои гуногунро аз худ намуд. Масалан, дар синни 14-солагиш аз ӯ дархост карда буданд, ки як рисолаи ахлоқӣ аз забони арабӣ тарҷума кунад. Бинед, ки 14-сола бача аз арабӣ тарҷума мусаллат буд, ки ва ӯ ки хонда буд, инкор кард, гуфт: ман ина тарҷума намекунам, ба хотире ки дар ин асар дар бораи одоби атфол чизе нест. Ман худам чизе менависам, ки дар бораи одоби кӯдаконам бошад, ва дар бораи тарбияти хонаводагӣ дар ин китоб чизе нест. Ман чизе нависам. Ва ин восита шуд, ки баъд аз чанд сол Ахлоқи Носирӣ навишт. Падари Насираддин Тӯсӣ як устодеро барояш меёбад, устоди соҳаи риёзиёт. Вақте ки Насираддин Тӯсӣ наздаш меравад, баъди тахминан ним сол устодаш меояд назди падари Насираддин Тӯсӣ, мегӯяд, ки ман дигар писари туро дарс дода наметавонам ва ҳозир саволҳое медиҳад, ки ман ҷавобашро намедонам. Ӯ ақлгароиро манбаи фалсафаи нигариш ба ҷаҳон ва инсон медонист, ҳамон фалсафа ва нигарише, ки баъди асрҳо манбаи андешаи навин дар Аврупо шуд ва ба асри равшангарӣ маъруф гашт. Дар муддати кӯтоҳ бо ақлу дониши фарогираш ҳамчун донишманди барҷаста овоза ёфт. Давраи аввали фаъолияти Насируддини Тӯсӣ бо кӯҳистон робита дошт. Ӯро ҳамчун донишманди саршинос ба қалъаи Аламуд даъват карданд. Хоҷа Носир ҳудуди 26 сол дар қалъаи мазкур зиндагӣ ба сар бурд ва маҳз дар ҳамин ҷо ба комёбиҳои назарраси илмӣ ноил гардид. Вақте чун овозаи донишмандӣ Насириддини Тӯсӣ ба гӯши ҳамагон расид, Алоуддин Муҳаммад ӯро ба қалъаи Аламут ба назди худаш даъват кард. Аввалин бор дар таърихи башар ба таври расмӣ забони тоҷикӣ ба унвони забони давлативу расмӣ, махсусан дар Аламут, эътироф гардид. Хоҷа Насируддин масалан асари маъруфи худ Ахлоқи Носириро ба волии Аламут дар кӯҳистон, дар маҷмӯи қалъаҳои кӯҳистон, яъне дар Хуросон бахшид ва ба он китоб ном ниҳод Ахлоқи Носирӣ. Ва мешавад гуфт ки беҳтарин дастовардҳои илмии мо то қарни 13 дар бахши ҷомеашиносӣ, дар бахши инсоншиносӣ марбут ба ҳамон китоб ҳастанд, яъне дар ҳамон китоб мунъакис шудаанд. Дар баробари навиштани Ахлоқи Носирӣ инчунин даҳҳо кашфиётҳои илмии ӯ маҳз дар қалъаи Аламут анҷом шуданд ва ин макон ба як гӯшаи дорои олимони номовари замон солҳои зиёд маъруфият дошт. Дар ин ҷо пеш аз ҳама кашфиётҳои арзишманди Тӯсӣ дар илми математика сурат гирифтанд. Вай нахустин шуда таърифи илмии ададро нисбати ҳар гуна бузургиҳои якҷинса баён кард. Бо пайравӣ аз корҳои ӯ баъди 320 сол риёзидони нидерландӣ Стивен ва пас аз 500 сол Исаак Ньютон ҳамин гуна таърифи ададро такрор намуданд. Инчунин бузургтарин кори ӯ дар риёзиёт тартиби ҷадвали мусалласот мебошад. Китобе ки ӯ таълиф карда буд бо номи Мусалласот, ин китоб дар асри 16 ба забони фаронсавӣ тарҷима шуда буду ва аврупоиён аз китоби мусалсалоти Насириддин Тӯсӣ барои омӯхтани тригонометрия истифода мебурданд ва аз ҷониби олимони аврупоӣ ҳамчун як шахси донишманди мутахассиси соҳаи ва олиме ки саҳми бисёр арзандае дар соҳаи тригонометрия гузоштааст шинохта мешавад. Асари маъруфи ӯ Ашшаклу лқитъа буд. Афкори Умайри Хайёму Собит ибни Қурра дар умуман такмил ёфт. Бином, яъне бисёр аз зовияҳое ки бином ҳастанд ва дараҷаҳои мухталиф, онҳоро тавзеҳ дод. Умуман нисбати ададе ки баробар аст ба нисбати адади ратсионалӣ ва ирратсионалӣ аввалин бор дар ҳамин китоб пешниҳод шуд. Мафҳуми синусу косинус, тангенсу котангенс низ дар ҳамин китоб умуман ба вуҷуд омад. Тарзи ҳисоби решаҳои дараҷаҳои мухталифро низ дар шакли ҷадвалҳо пешниҳод кард. Умуман дастовардҳое ки дар илми риёзӣ ва аз ин тариқ дар илми нуҷум Хоҷа Насируддин дорад, қабл аз ӯ, қабл аз даврони ӯ то истилои муғул ҳеҷ як донишманде ба он сатҳ нарасида буд. Ӯ дар Аламут шаҳри ишороти Ибни Сино, таҳрири Уқлидус ва як қатор китобҳои дигарашро таълиф кард. Қалъа солҳо ҳамчун як маркази олимони мумтоз шинохта мешуд. Дар он китобхонаи бузурге ҷой дошт ки олимон фаровон истифода мебурданду бо сарварии Насируддини Тӯсӣ кашфиётҳои муҳиме анҷом медоданд. Аммо шӯҳрати Аламут дер давом накард ва ин ҷо муғулҳо ҳамла оварданд ва қалъаро пурра хароб намуданд. Муғулҳо ҷое ки мерафтанд то охир мубориза мебурданд ва онҳое ки ба онҳо муқовимат нишон медод, қатли ом мекарданд. Ҳамин тақдир ба он халқи мардуме ки дар кӯҳи Аламут дар гирду атрофаш зиндагӣ мекард, ин тақдирам дар пеши онҳо меистод. Шояд ҳамин сабаби он бошад ки Насириддини Тӯсӣ пешниҳод мекунад ки муқовимат нишон дода нашавад ва таслим бояд шавад. Агар муқовимат нишон диҳанд, қатли ом мешавад, беҳтараш бо онҳо соз гирифтан дар кор, чунки қувва қувваи ҳақиқатан бузург буд. Дар назди муғулҳо ғайр аз қатл чизе вуҷуд надошт. Он тавонист ки диққати онро ба илм ҷалб кунад. Теъдоди зиёди донишмандонро наҷот дод. Ин кори азиме буд ва вақте ки муғулҳо Бағдодро тасхир карданд, махсусан бо саъю эҳтимоми Хоҷа Насируддин китобхонаи бузурги Бағдод ки дар ҷаҳон дар он замон назир надошт, наҷот ёфт. Маълум аст ки муғулҳо китобҳоро ба унвони хӯрок барои аспони худ истифода мекарданд ё месӯзонданд. Аммо Хоҷа Насир ба ӯ муяссар гардид ки ҳулокухони муғулро муътақид кунад ки ҳамон китобхонаи Бағдодро насӯзонад ва аз байн набарад. Хоҷа Носир дар ин юриш китобхонаи бузургро аз оташ кашидан наҷот дод. Маҳз мақоми илмӣ ва арзиши фикрии Насриддинро дида, Ҳалокуи муғул ӯро мушовир, вазири худ таъин намуд ва дар ҷангҳову сафарҳо аз ӯ маслиҳат мегирифт. Муғулҳо, ки бештар ба қатлу хунрезӣ машғул буданд, Хоҷа Носир тавонист бо донишу биниши фарогираш таваҷҷӯҳи онҳоро ба илмомӯзӣ ҷалб намояд. Ӯ, ки бештар ҳамчун ситорашинос маъруф буд, барои пешрафт намудани ин илм, муайян кардани ҳаракати сайёраҳо, ҳисоби сол, дақиқ фаро расидани ҷашнҳо ва пеш омадани ҳар гуна зуҳуроти табиӣ ба Ҳалокухони муғул пешниҳод кард, то бузургтарин расадхонаи астрономӣ таъсис дода шавад. Дар аввал Ҳалокухон ин пешниҳодро рад кард. Баъдан Хоҷа Носир аз ақли расояш кор гирифт. Дар шаб тағораеро аз болои кӯҳ дар миёни лашкар равон кард ва дар миёни лашкари муғул ҳар гуна садоҳои баланду воҳима ба амал омад ва лашкар беқарор шуд. Баъдан Хоҷа Носир ба хони муғул гуфт: мо сабаби ин ҳамаро медонем, ором ҳастем, лашкар бошад беқарору ғамгин аст. Агар мо сабабҳои зуҳуроти осмониро бидонем, дар замин ором хоҳем шуд. Бо ҳамин ҳарф нобиғаи тоҷик Хоҷа Насириддини Тӯсӣ хони муғулро бовар кунонид ва ӯ барои сохта шудани бузургтарин расадхона дар Мароға 200 000 динор ҷудо намуд. Дар соли 1259 ин расадхонаи беназир дар наздикии шаҳри Табрез сохта шуд. Бо дархости Тӯсӣ Ҳалокухон тамоми лашкари худро фармон дод, то олимоне, ки асир гирифта буданд, озод намоянд ва онҳо ба Мароға биёянд ва барои пешрафти илм хидмат намоянд. Расадхонаи Насириддини Тӯсӣ ҳамчун як муассисаи фарогир дар таърихи илм ба ҳисоб меравад, ки то 300 сол муҷаҳҳазтарин расадхона дар олам буд. Зичҳо як нав энсиклопедияи астрономияи амалӣ маҳсуб ёфта, дар баробари ҷадвалҳои тригонометрӣ ва ҷуғрофӣ барои таҳияи тақвимҳо ва дуруст муайян кардани ҳаракати моҳу офтобу сайёраҳо мусоидат мекунанд. Олимону донишмандони Мовароуннаҳр дар тартиб додани зичҳо дасти тавоно доштанд ва ҳатто сарчашмаҳо ишора мекунанд, ки мунаҷҷимони мо бештар аз 100 зич тартиб додаанд. Насириддини Тӯсӣ низ зичи илҳонии худро дошт, ки онро барои ҳисоб кардани мавқеи офтоб, сайёраҳо, феҳристи ситораҳо ба кор мебурд ва он дар баробари зичи Умари Хайём яке аз тақвимҳои дақиқ ба ҳисоб мерафт. Шабеҳият дорад ба тақвими Хайём ва дар асоси, чун тақвими Хайёмам дар асоси мушоҳидаҳои астрономӣ буд, ин ҳам дар асоси мушоҳидаҳои дақиқи астрономӣ аст. Ба унвони беҳтарин ҷадвали, умуман беҳтарин метавон гуфт, ки тасвири илмии сайёраҳо дар ҷаҳон эътироф гардидааст. Дар замони худаш дақиқ гуфтан мумкин, дақиқтарин зич буд. Ӯ, ки муҷаҳҳазтарин расадхонаи астрономиро дар ихтиёр дошт, тавонист аз ҷиҳати илмӣ ҳар зуҳуроти осмониро дақиқ муайян намояд ва ба кашфиётҳои бемисле даст биёбад. Дар назди ин расадхона китобхона барои нигаҳдории 400 ҳазор китоб фаъолият менамуд ва мактаби махсус барои омода намудани олимон амал мекард. Тариқи мушоҳидаҳои астрономӣ Насириддини Тӯсӣ ҳамон донишманди мумтози тоҷик аст, ки ақидаи чандин асраи дигар олимони тоҷикро оид ба назарияи офтобмарказӣ бо тасвирҳои мушаххас дақиқ карда муайян менамояд, ки офтоб дар маркази олам қарор дорад ва замин дар гирди офтоб чарх мезанад. Ҳамин андешаро нобиғаи тоҷик бо ҳисобҳои худ комил намуд ва ин кор аз муҳимтарин дастовардҳои олимони мо маҳсуб меёбад, Ки баъдтар олимони ғарб ин ақидаро ба номи худашон гузарониданд. Бо мушоҳидаҳои дақиқияти астрономӣ баъд аз Берунӣ гелиосентрикӣ будани оламро исбот кард. Яъне замин дигар меҳварият, марказият надошт дигар. Дар аз рӯи эътирофи онҳо марказият ба унвони маркази умуман системаи офтобӣ худи офтоб эътироф шуд. Вақте ки мо мехонем, Коперник асосгузори назари офтобмарказии гелиоцентрии олам аст, дар осораш аз Насри Тӯсӣ ёд намебарад. Дар осори Коперник асосан дар атрофи яке аз донишмандони исломӣ бо номи Баттонӣ аст, ки Коперник ал-Баттонӣ, Коперник ишора кардааст. Аммо вақте кашфиётшо мебинем, ҳатто нақшаҳои кашидаи Коперник бо нақшаи кашидаи Тӯсӣ якхел аст, ки дар маркази ҳарфи д дол, доли арабӣ д, унам ҳарфи ди лотинӣ гузоштааст, дар ҳарфи алифи Насрин Тӯсӣ ҳарфи а гузоштааст ва ҳамон чизе ки Насрин Тӯсӣ дар шарҳи Уқлидус навишта буд, Коперник огаҳӣ доштааст. Ӯ собит намуд, ки ба ҷуз замин дар гирди офтоб боз сайёраҳои дигар чарх мезананд ва онҳо дар якҷоягӣ низоми офтоб мебошанд. Тӯсӣ вақте курашакл будани заминро муайян кард, суоли дигаре дар сари ӯ чарх мезад: мудом замин курашакл аст, пас чаро одамон намеафтанд? Баъди таҳқиқоти зиёд ӯ ба хулоса омад, ки асоси наафтидани одамон аз рӯи замин ин нерӯи махсуси табиист, яъне мафҳуми ҷозиба аст. Тӯсӣ исбот кард, ки байни ҳамаи ҷисмҳо қувваи ҷозиба мавҷуд аст ва онҳо таъсире ба ҳам доранд. Аз он тариқ собит кард, ки дар ҷаҳон як нерӯе ҳаст, ки тамоми ин назму низом бар он устувор аст. Имрӯз ва дар замони Ньютон ба ин нерӯ мегуфтанд ҷозибаи ҷаҳонӣ, вале аввалин бор мавҷудияти чунин нерӯеро бо номи ҷозибаи ҷаҳонӣ мавҷудият шуд ба унвони гӯё ки умуман пешниҳоди аввалия аз тарафи Тӯсӣ пешниҳод шуд. Қувваи ҷозиба ба маркази замин равона аст ва мо дар кадом нуқтае ки набошем, поямон ба таври доимӣ рӯи замин қарор дорад. Ин андеша воқеан як инқилоби бузурге дар илм буд, ки бо гузораи чанд аср Исаак Ньютон онро такмил дод ва таърифи ҷозибаи ҷаҳониро пеш гузошт. Замин ин худаш курашакл аст. Замин курашакл аст ва вақте ки мо ба қутбҳои замин назар меафканем, аз нуқтаи назари мо бояд инсони дар Антарктида буда чаппа бояд истад, чунки Антарктида дар қисмати поёни замин аст ва аз ин нуқтаи назар бояд ӯ афтад, вале намеафтад ва онро қувваи ҷозибаи замин нигоҳ медорад. Як қадами пеш буд ба он назарияҳое, ки баъд сониян дар Аврупо пешниҳод карда шуданд ва аз ҷониби Исаак Ньютон ҳамчун қонуни ҷозибаи ҷаҳонӣ баъдан пешниҳод гардида буд. Тӯсӣ дар расадхонаи Мароға ҳамроҳи олимону донишмандони дигар бо саҳиҳияти комил рӯзу шаби дарозтарин, баробарии шабу рӯзро шарҳ дод. Вақте ҳаракати офтобро дар маркази галактика, ҳаракати заминро дар мадори эклиптикии худ ва роҳи бурида шудани бурҷҳои заминро дақиқ муайян кард, фаро омадани эътидоли баҳориро мушаххас намуд ва Наврӯзро ҳамчун ҷашни бузурги аҷдодони худ бо хусусиятҳои хоси илмӣ шинохт. Ҷашни Наврӯз решаи нуҷумӣ дорад, решаи илмӣ дорад. Масалан, дар илми фолклор мегӯянд, ки баробаршави шабу рӯз он беҳуда нест, ки масалан шабу рӯз ду маротиба баробар мешавад, яъне дар баҳор ва дар тирамоҳ. Ва мегӯяд, ки Наврӯз воқеан решаҳои илмӣ дорад, ки дар баробарии шабу рӯз аз ҳамун Наврӯз оғоз меёбад. Нуқтаҳои эътидоли Баҳорӣ ва тирамоҳиро, ки мо инҳоро ҷашни Наврӯз ва дар тирамоҳ ҳам ин ба 22-23 сентябр рост меояд, ки дар он замон ҷашни Нилуфар ҳам маълум буд ва ин нуқтаҳоро дақиқ муайян мекунад. Тӯсӣ бо имкониятҳое, ки дар расадхонаи хеш дошт, Наврӯзро ба сифати ҷашни оламу одам шинохт, яъне тағйирнопазир донист ва рӯзи пирӯзии нур бар зулмот ном бурд. Ва вақте ки ҷомеа ба таври дастаҷамъӣ ин ҷашн баргузор мешавад, ин гӯё ки як шодмониву сурури инсонҳост аз вуҷуди эътидоли чӣ кайҳонӣ ва чӣ инсонӣ ва чӣ ҷомеа. Ин як гӯё ки падидаи хеле ҷолибест, ки аз диди он бузургворон на танҳо ҷанбаи рақсу суруду шодмонии зоҳирӣ дорад, балки гӯё ки як тантанаи ақл, тантанаи ақли нуронӣ аст бар тасаввуроти зулмонӣ. Ин аст Наврӯз. Маҳз навиштаҳо ва андешаҳои фарогири Хоҷа Носир дар илми ҳайатшиносӣ буд, ки наслҳои минбаъдаи ситорашиносон ва математикони шарқу ғарб аз ӯ таъсири зиёде гирифтанд ва ба ҷашнҳои бузурги миллати тоҷик арҷ гузоштанд. Ақидаҳои илмии чунин олимони мо буд, ки Наврӯз на танҳо ҷашни инсон, ҳамзамон табиату кайҳон низ ба ҳисоб меравад. Як бахшидани рӯҳияи нав, яъне боварӣ ба ояндаи хуб, ба он давру замоне, ки боз ҳам ба озодӣ мерасанд ва боз ҳам ба инкишофи давлату миллати худашон мерасанд. Дастовардҳои илмии Тӯсӣ дар ҳама шохаҳои илм назаррас ва қобили эътирофи ҷаҳониён гаштааст. Комёбиҳои илмии ӯро дар биология низ дида метавонем. Ӯ аз шумули ҳамон олимони номоварест, ки тавассути таҳқиқотҳои илмӣ аввалин маротиба ғояҳои эволютсиониро иброз доштааст. Хоҷа Насируддин мегӯяд, ки тамоми мавҷудоте, ки имрӯз мавҷуданд, дар чанд сатҳ арзи вуҷуд намудаанд. Аввал моддаи аввал буд бо номи ҳаюло, аз он пайдо шуд аҷсоми сахт ё маодин ва аз онҳо пайдо шуданд рустаниҳо ва аз рустаниҳо ҳайвонот ва баъдан инсон шакл гирифт. Ин аввалин гӯё ки як дар шакли нисбатан соддатар бошад ҳам, ин ҳамун эволютсия аст, яъне баёни гӯё ки мухтасари назарияи эволютсия, такомул аст. Назарияи такомул аст, ки баъдан бо номи назарияи хеле устувори илмие, ки имрӯз низ тарафдорони зиёде дорад, бо номи назарияи эволютсияи Дарвин эътироф шуд. Ҷаҳониён ҳангоми ошноӣ бо китобу рисолаҳои нобиғаи тоҷик Насируддини Тӯсӣ ӯро яке аз донишмандони мумтоз ном мебаранд, зеро барои олимони ғарб дар ҳалли масъалаҳои мураккаби илмӣ ҳамчун манбаи эътимодбахш хизмат кардааст. Масалан, Ҷон Уоллис, математики маъруфи англис, вақте постулати хатҳои параллелиро исбот кард, корҳои нобиғаи тоҷикро, ки 4 аср пеш аз ӯ зиндагӣ ба сар бурда буд, асоси корҳои худ медонад. Лобачевский асосгузори геометрии ғайриуқлидусӣ ҳаст. Ғайриуқлидусӣ, яъне геометрие, ки Уқлидус, Евклид 2000 сол идома дошт ва тамоми риёзидонон дар атрофи геометрия, яъне ҳандасаи Уқлидус ҳарф мезаданд ва табаддулот, ки Лобачевский овард, бешубҳа дар асоси таъсироти Насриддин Тӯсӣ буд. Инчунин таърихшинос ва математики маъруфи олмонӣ Антон фон Браунмюл дар натиҷаи таҳқиқоти сершумор, ҷустуҷӯ ва муқоисаи асарҳои математикони қадим ба хулосаи ягона омада, Насируддини Тӯсиро асосгузори тригонометрия ҳамчун илми мустақил ном мебарад. Асарҳои Насириддини Тӯсиро ба забони фарансавӣ, пеш аз ҳама тригонометрияи он касро тарҷима карданд ва ин асоси инкишофи ояндаи илми тригонометрия дар Аврупо гашт. Бо кашфиётҳои беназири илмиаш ӯ на танҳо дар пешрафти илми математика ва тригонометрия дар Шарқ, балки дар Ғарб низ таъсири бузурге расонид. Вусъати маълумот ва нуфузи илмии ӯ бо Ибни Сино қобили қиёс аст, ҷуз он ки Ибни Сино пизишк, яъне табиби беҳтаре буд, ва Хоҷа Носир риёзидони бартар. Суоле ба миён меояд: чӣ тавр осори Хоҷа Насириддини Тӯсӣ ба Ғарб роҳ ёфт? Ҷавоб ба ин суол дар муносибатҳои тиҷоратӣ нуҳуфта аст. Венетсиягиҳо аз пешгомтарин нафароне буданд, ки беш аз пеш бо Шарқ муносибатҳои тиҷоратӣ доштанд ва хариду фурӯшро ба роҳ мемонданд, ва онҳо аз Шарқ қаҳва ва як сабки махсуси биносозӣ, гунбазсозӣ ва осори чандин олимону донишмандонро ба Ғарб бурданд, ва дар ин баробар мероси гаронбаҳои нобиғаи тоҷик Хоҷа Насриддин низ ба Ғарб бурда шуд ва дар он ҷо аз тарафи олимону донишмандон тарҷума гашт, ва чандин кашфиётҳои бузурги олими тоҷикро олимони намоёни Ғарб, мин ҷумла Коперник, Ньютон, Тихо Браге, Гюгенс ва боз чандинҳои дигар ба номи худашон гузарониданд. Дар навиштаҳои худ ӯ асоси механикаи осмониро гузоштааст. Ҳаракатҳои як гардиши хурдро бо илова кардани ду ҳаракатҳои даврӣ пешниҳод кард, ки бо гузораи 400 сол баъдан аз ҷониби олимони Ғарб мавриди таҳқиқ гардидааст. Ситорашиноси маъруфи даниягӣ Тихо Браге такрори муҳосиботи ӯ кардааст. Каталоги беш аз 700 ситораро муайян кардааст, ва дар асоси корҳои ӯ Ньютон қонунҳои бунёдии механикаро эҷод кардааст. Дар механика дастовардҳои илмии Насириддини Тӯсӣ пеш аз ҳама ба кинематика марбутанд. Дар асоси мушоҳидаҳои астрономӣ муайян намуд, ки Замин дорои энергияи кинетикӣ мебошад, ва ин ақидаро бо роҳи таҷриба нишон дода, бо кашидани доираи хурд ба Замин ишора карда, тавассути хати рост собит менамояд, ки Замин дар атрофи тири меҳвари худ давр мезанад, ва ин дастоварди беназир дар таърихи илм бо унвони лемаи Тӯсӣ маъруф гардид. Теорема исбот мекунад, ки агар ду ҳаракати доиравиро мо ҷамъ кунем, аз он ҷумла хати ростро ҳосил кардан мумкин аст. Яъне хати рост ҳам ин яке аз, чӣ гӯем, шаклҳои хусусии ҳаракатҳои доиравӣ мебошад, ки ин як тамоман нуқтаи назари нав буд. Масалан, киштӣ дар баҳр ҳаракат мекунад. Ҳаракати ӯ нисбат ба соҳил ҳаракат аст ва нисбат ба оби баҳр ӯ беҳаракат аст. Аз ин нуқтаи назар, ва вақте мо ба леммаи Тӯсӣ нигоҳ мекунем, ин леммаи Тӯсӣ то як андоза пештар аз принсипи Галилей ҳаст, ки нисбияти ҳаракатро нишон медиҳад, ки як ҳаракат дар дохили ҳаракати дигар. Масалан, шумо, масалан, тамоми ҳаракатҳое ки дар дохили замин ба амал, ба вуқӯъ меоянд, нисбат ба худи замин беҳаракатанд, ва чунки инҳо ҳаракатҳо дар дохили заминанд ва замин нисбат ба офтоб дар ҳаракат аст, чунки он дар атрофи офтоб ҳаракат мекунад. Яъне инҷа ва хати рост ин меҳвари ҳамун ҳаракат аст, ки ҳаракат дар атрофи он мечархад. Вуҷуди ҳаракати даврӣ ва ростхатаро дар фазо, дар кайҳон бо воситаи ҳамин лемаи Тӯсӣ собит намудан мумкин аст. Вале дар сурате ки агар радиуси доираи дохилие, ки дар дохили ҳамун давра ҳаракат мекунад ва ҳамзамон дар атрофи меҳвари худ ё маркази худ низ давр мезанад, радиуси он аз радиуси доираи берунӣ боз бештар хурдтар бошад, фарз кардем 2, 2.5 ё 3 баробар ё бештар хурдтар бошад, дар он сурат шаклҳои мухталифи ҳандасии хеле дақиқе пайдо мешаванд, ки онҳо ҳамдигарро такрор мекунанд. Насируддини Тӯсӣ бо кашфиётҳои арзишманд тавонист дар ҷаҳонбинӣ ва ақидаҳои илмӣ як қатор олимони маъруфи замон таъсири чашмгире гузорад. Бо истифода аз лемаи Тӯсӣ олимоне монанди Алшерозӣ, Ибни Алшатир, Мирзо Улуғбек, Коперник ва боз чандинҳои дигар ба муваффақиятҳои илмӣ даст ёфтаанд. Бояд воқеан гуфт, ки баъд аз марги Тӯсӣ, ба асрҳои 15-16, дар асоси расадхонаи Мароға дар Чин ҳамон чиное ки аз Насири Тӯсӣ омӯхта буданд, расадхонаи нав сохтанд, барои он ки дар то асри 13 мисли расадхонаи Мароға расадхонаи бузург вуҷуд надошт. Расадхонаи астрономии Насириддини Тӯсӣ дар Мароға боис гардид, ки баъдтар шогирдони ӯ ба Самарқанд омаданд ва расадхонаи Улуғбекро бунёд карданд ва ҳатто ба Пекин, Чин рафтанд баъзе аз шогирдонаш. Масалан, Ҷалолуддини Бухорӣ яке аз шогирдони машҳури ӯ аст, ки дар Чин аввалин расадхонаи астрономиро бунёд кард. Инчунин комёбиҳои назарраси илмии Насириддини Тӯсиро дар илми табиатшиносӣ низ дида метавонем. Хусусан дар физикаи рӯшноӣ ақидаҳои ҷолиберо баён доштааст, ки дар корҳои чӣ Ньютон ва чӣ Гюгенс дида мешавад. Яъне Тӯсӣ ҳам нуқтаи зарравӣ ва ҳам мавҷии нурро дар корҳои таҳқиқотии хеш собит намудааст. Мо дар таърихи физика медонем, ки асосгузори назари зарравии нурҳо, корпускулярный мегӯям, назарравии нурҳо, ин Ньютон аст. Яъне Ньютон ақида дошт, ки нур ба мисли заррачаҳо паҳн мешавад, заррачаҳои хурдикиш аст. Ва асосгузори назари мавҷии нур Гюгенс аст. Гюгенс мегуфт, ки нур мисли мавҷ паҳн мешавад. Ин ду ақида то ҳанӯз аст, аммо муаррихон огаҳӣ надоранд, донишманд огаҳӣ надоранд, ки ҳар ҳамин назари Хоҷа Насриддин Тӯсӣ гуфта буд. Ин албатта дар таърихи илм кашфиёт аст, ки агар ин рӯй обад, бояд таърихи физика ҳам дар энсиклопедия бояд бознавишт шавад, бознавишт. Яъне асосгузори назари мавҷии нур на Гюгенс, бояд Тӯсӣ номида шавад, асосгузори назари зарравии нур бояд Тӯсӣ номида шавад. Ин албатта ҳаст, ин бисёр дар таърихи илм ҳодисаҳо ҳастанд, ки албатта кам омӯхта шуданд. Чеҳраи муваффақи илми тоҷик дар қарни 13-ум, Хоҷа Муҳаммад Насируддини Тӯсӣ, бо донишу биниши хеш тавонистааст дар ҳама бахшҳои илм, чӣ дар фалсафа, риёзиёт, ситорашиносӣ, ҷуғрофия, геометрия, табиатшиносӣ, яке аз муваффақтаринҳо бошад. Расадхонае, ки ӯ дар Мароға таъсис дода буд, дорои 4500 китоб буд ва Насируддини Тӯсӣ ҳар соле барои ҷамъоварии китобҳои арзишманди илмӣ сафарҳои зиёд мекард. Бори дуввум ҳангоми сафар ба Бағдод ҷиҳати дастрасии китобҳо гирифтори бемории сахте шуд ва дар рӯзи душанбеи соли 1274 дунёро бо осори нотакрори худ танҳо гузошт. Тавонист ҳамин донишро нигаҳ дорад ва барои инкишофи ояндаи дониш, илм, таҳқиқотҳои илмӣ саҳми худашро гузошт. Ва мазмуни том аз донишмандони овозадори тоҷик буд, ки то ҳанӯз, ҳарчанд хушбахтона қариб ҳамин осораш то замони омӯзарасист аст, қариб ҳамин осораш, 113 осораш ҳаст, аммо бибинед, омӯхта нашуданд. Ба унвони ворисони он бузургмардон дар арсаи фановарии муосир, илми муосир қадамҳои устувортаре бигзорем ва аз он шароити хеле созгоре, ки имрӯз дар ихтиёри мо аст, бештар истифода кунем, хубтар истифода кунем ва бо истифодаи муносибу мувофиқ ва мунсаҷим аз дастовардҳои илму фарҳанги муосир ва системаи таълиму тарбияву омӯзиши муосир бори дигар собит кунем, ки ворисони он аҷдодони бузург ҳастем. Дар замони соҳиби истиқлолии кишвар бо ҳидояти сарвари оқил ва пешвои муаззами миллат аз ҳарвақта дида миллати тоҷик ба шинохти арзишҳои миллӣ ва чеҳраҳои комёби илм рӯй овард ва воқеан ҷои ифтихору сарбаландии миллати тоҷик аст, ки шахсиятҳоеро монанди Насируддини Тӯсӣ дошт, ки нақши бузурге барои пешрафти зеҳнҳо ба тамаддуни башар гузошта буд. Хоҷа Насириддини Тӯсӣ дар 73 соли зиндагиаш тавонист ҳамчун чеҳраи муваффақ дар пешрафти илм хидмати барҷаста намояд. Ӯ қатори дигар олимони маъруфи тоҷик заҳмат кашид. Корҳои Беруниро дар минералогия, андешаҳои Алхоразмиро дар илми математика, ақидаҳои Ибни Ҳайсамро дар физикаи рӯшноӣ ва андешаҳои чандин олимони дигарро дар илмҳои гуногун комил ва қувват бахшид. Ӯ 2 аср қабл аз олими олмонӣ Мартин Бехайм глобуси комиле сохт ва ҷойгиршавии шаҳр ва сарзаминҳоро ба таври бояд нишон додааст. Таъсири бузурге ба мамолики ҷаҳон расонид, то дар пайравиаш расадхонаҳои пешрафтаву замонавӣ таъсис бидиҳанд. Тӯсӣ тамоми зиндагии худро сарфи роҳи илм кардааст, то наслҳои баъдӣ, яъне мо, ҳарчи бештар аз розҳои нуҳуфтаи олам огаҳ бошем. Ба шарофати корҳои мондагораш дар соли 1979 яке аз сайёраҳо номи ӯро гирифтааст. Ба пос ва қадрдонӣ аз корҳои арзишмандаш дар соли 2013 сомонаи ҷустуҷӯи Google тасвири ӯро дар пойгоҳи маҷозии худ гузошт, ки дар кишварҳои арабӣ қобили дастрасист. Ёдовар мешавем, бинандаҳои азиз, дар саҳифаи имрӯзаи барномаи Нобиғаҳо мо аз як тан ситораи маъруфи илми тоҷик Хоҷа Муҳаммад Насириддини Тӯсӣ гуфтем. Дар пеш боз чандин нобиғаҳои дигаре ҳастанд, ки донистан аз розҳои зиндагӣ ва кашфиётҳои беназирашон дар таърихи илм бароятон шавқовар хоҳад буд. Далер Ҳасанзода будам бо ҷамъи ҳамкоронам дар барномаи Нобиғаҳо. То дидори баъдӣ сиҳатманд бошед.